фумар ниҳадории худамро мерасонам, ки ояндаи ман мехоҳам машқ кунам ва оянда чемпиони ҷаҳон шавам. Ба ҳама мегӯям, ки варзиш гарави саломатист, ба варзиш машғул шавед. ман Рустам Фобакр дар вазни 34 кило дар таҷмаф ҷои аввалро гирифтам. ман 4 рақиби худро бо лад додани даст бо усули лад додани даст мағлуб кардам. ман тӯли чанд солҳо аста дар ин намуди варзиш машқ тамрин мекунам. ман ташаккур мекунам ба устодам, ки ба ман ҳамихе қувваҳои баланд расонданд. ташаккур мекунам ба устодам Умарқулов Зокир, ки манро дар ин қувваҳои баланд расонданд. мо соли гузашта дар чемпионати Абу-Даби баромад кардаем. ман дар он ҷо сазовори ҷои сеюм шудам ва ин дов ҳаракат мекунам, ки сазовори ҷои аввалро гирам. ман ташаккур мегӯям, ки ба Даврон Ҷураев, раиси федератсияи таҷмаф ба мон ин хел натиҷаҳои хушрӯро ба мон кардааст, ки мо ҷавонон берун аз кишвар рафта парчами Тоҷикистонро парфишон мекунем. ман Комилзода Иброҳим ҳастам ва дар ин мусобиқа ҷой ҳариф доштам ва ҷои рафиқонамро ба шикаст додам ва ман ҷои аввалро ишғол кардам. ман хеле кӯшиш мекунам ба дигар мусобиқаҳо ҷои аввалро бардорам, парчами худро барам бардорам. муаллими ман Хакимов Хотам мебошад, ки моро ин хеле тарбияву чӣ медиҳад, ки ба ин мусобиқаҳо иштирок карда сазовори ҷои аввал шавем. ва ба Даврон Ҷураев хеле ташаккур мекунем, ки ба ин чизҳои федератсияи таҷмаф ба мо хеле чизҳои